Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб, нафароне ки бори аввалан дар канали мо, ҳатман обуна шавен, лайк монен, мунтазири навори хонаи фурӯши дигар бошен дӯстон. Хоб, нашуд реклама дар номерҳои поёмуда муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем. Айни ҳол дӯстон, қарор дорем дар ноҳияи Сино, маҳаллаи Озоди занон, хонаи фурӯши ана ҳамин аст дӯстон. Роҳаш асфалт пеши масҷид, мактаб, мағоза, ҳамаш дар наздикӣ ана ҳамин хона ҳаст дӯстон. Хоб, чуноне ки мебинед дӯстон, латоки об ҳаст. Хонаҳо ҳамаш фасад, ремонт дорад, ба чизи чорааш фурӯхта мешавад. 10 сотиқ замин, обши 6 дар хона, 2 этаж, дуюмги ошёна, мансар ҳисоб мешавад дӯстон. 164 квадрат. инҷо бари хона аст. об дӯстон рафта истодааст. Аз ин тараф ҳам дарбича дорад. ноҳияи Сино, маҳаллаи Озоди занон. То охири видеоро тамошо кунед дӯстон, маълумоти пурра ин хонаро медиҳем. Роста ки ҷои мошинмонӣ мешавад дӯстон, плашадкаи ана ҳамин хона, ҳавли полни брусчатка задагиян, фасадҳои хонаҳо ремонт дорад. Септик аст дӯстон, об, свет доимӣ. Роста ки зал мешавад, аз зал манавор мегирем. Як 164 квадрат гуфтем, танҳо як ошёнаро ҳисоб кардем дӯстон. дуюмги ошёна мансард холи калон аст. метавонед дар дуюм ошёна хона кунед. хоб, 4 то кондитсионер, 5 то телевизор, чизи 4 хати фурӯхта мешавад. Роста ки як кат мешавад дӯстон. инҷо як кресло качели дигар ва пеши бино ана ҳамин аст. Дар ин тараф бошад як боғи калон, дарахтҳои мевадиҳанда. Ин тараф бошад хонаҳо ва кухня, санузел дигараш. хоб, пеши хона ана ҳамин аст дӯстон. дуюм ошёна ана ҳамин таро лестница мешавад, ба навор рафта мегирем. сари аввал аз инҷо сар мекунем. Як подвал аст дӯстон. аввалан хонаро ба навор мегирем. ростак як тапчан калидор мешавад дӯстон. аз тарафи дасти рост як хона. ростаки як хонаи дигар мешавад дӯстон. инҷо як санузели калони дигар, термикс, полни кафел дӯстон.
дар таҳ як подвал аст дӯстон, барои чизу чорамонӣ подвал. хоб ростаки мебароем ба дуюм ошона. Яксаду шасту чор гуфтем дӯстон, беғаз аз ана ҳамин мансард ҳисоб кардаем. инҷо мақсад метонем ки чор дар хонаи дигар кунед. тиризаҳо аз тарафи берун, аз бари ҳавлӣ, аз пеши ҳавлӣ аст. инҷо балкони дуюм ошона дӯстон, пешаш чалёви ангур. хоб аз ин тараф сар мекунем дӯстон. як бинои дарозак мешавад. аз якум дар як хона, чорто кондисионер дорад гуфтем. ва нигоҳ кунед дӯстон, зимни раҳм кардагианд ки мақсад байни хонаҳо, комнатаҳо ва кухни роҳ аз тарафи дарунам мешавад, аз тарафи берунам роҳ дорад. ҳозир мо аз берун баромада ба навор мегирем. ростаки мерем. дуюм дар биша мешавад. ана ҳамун даре ки дидем, аз ин тарафам роҳ, аз ин тарафам. ин хонаи дигараш. аз ин тарафам роҳ дорад. ҳозир аз тарафи берун ба навор мегирем. инҷо як санузел мешавад дӯстон. дуюмги санузел ана ҳамин аст. олни кафе, об свет гуфтем ки шаҳрӣ аст. ин дараш кухня дӯстон. як боғи калон аст дӯстон, гирдаш решотка гирифтагӣ, обаш ҳамин хел равон аст, дарахтои мевадиҳанда, ва як комнатаи дигар дар ин ҷо аст дӯстон. ба навор намегирем, инаш ҳам ремонт дорад дӯстон. инҷо аз тарафи дасти рост охири бино ҷои ҳоҷатхона мешавад дӯстон. инҷо ҷои ягон чимонӣ, анҷомхона. ва ростаки як дар аз бари ана ҳамин замин мешавад дӯстон.
тараф бошад як ҷои об ва як комнатаи дигар склад бигем дӯстон. ана ҳамин охири замин аст дӯстон. заминаш замини ҳамвор аст, дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад дӯстон. замини обӣ. обаш ҳама вақт ҳаст. хоб дӯстон, як бор дигар такрор мекунем ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Сино, маҳаллаи Озодии занон, 10 сотиқ замин, обши 6 дар хона, 164 квадрат танҳо. ана ҳамин якум ошонае ки мебинем дӯстон ва хонаи ростаки ин тараф, бинои ин тараф, беғаз аз дуюм ошона мансар. хоб септик аст дӯстон, об свет доимӣ шаҳрӣ, як подвал дар ин ҷо, 3 то комната топлипол дорад дӯстон. Як комната дар ана ҳамин ҷо ва 2 комнатаи дигараш дар ана ҳамин бино. 3 комната топлипол, 5 то телевизор, 4 то кондитсионер, 2 то санузел дӯстон, як то дар ин бино ва дигараш дар ин бино ба навор гирифтем. нархи ин хона $180,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. муомила дорад дӯстон. номерҳо барои тамос 202 43 31 31. як номери дигар ватсап аст дӯстон, 904 04 28 59. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанед дӯстон. ватсап ҳаст, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. хоб, раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем. дар номерҳои поёнбуда барои реклама муроҷиат менамоем дӯстон. хоб, раҳмати калон. худо нигаҳбонатон.